ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. имрӯз хостем як қиссае бароятон нақл кунем. воқеан ин қиссае ки ман барои шумо нақл мекунам, ин танҳо барои тафаккур аст, хулоса кардан барои ҳар як аз мову шумо аст. чун дар мавриди оиладорӣ ва вайрон шудани хонавода мо қариб ки ҳар рӯз як хабаре мешунавем. дар воқеъ ин боис ба тааҷҷуб аст. ҳар он вақт ки аз дин дур шудем, мушкилиҳо пешорӯй меояд. чанд вақт пеш як хоҳаре занг мезанад ва мегӯяд ки шавҳараш шаробнӯш аст, фарзандони хурд дорад ва борҳо бо маслиҳат ба назди уламо муроҷиат кард ки бояд чӣ кор кунем. ва ҳар гуна олимон ҷавоби мухталиф доданд. воқеан як чизи дигаре ман хондам дар бораи баън ҳамин монанд қисса ва ин лаҳза онро барои шумо нақл мекунам. як зани алҷазоирӣ ба шабакаи телевизионӣ занг мезанад. онҷо шайх абдуллоҳ ибни байяи 65 сола ба баъзе саволҳои мардум ҷавоб мегуфтанд ва он зан ба шайх мегӯяд: ман як зани алҷазоирӣ ҳастам, зани мусалмон, вафодор ва мутеи Аллоҳ ҳастам. аммо шавҳарам марде аст ки шароб менӯшад ва охири шаб ба хона меояд ва як рӯз шабона дер ба хона баргашт ва маро дар хондани Қуръон, китоби Аллоҳ дарёфт ва Қуръони маҷидро аз дастам кашида гирифту пора карду ба ташноб партофт ва аз шайх суол кард: эй шайх, ҳукми шумо чист? ман чӣ бояд кунам? оё зиндагӣ кардан бо ин шахс барои ман муносиб аст ё талоқамро талаб кунам? шайх пурсид: оё фарзандон дорӣ? дар ҷавоб гуфт: бале, фарзанд дорам ва фарзандони хурд дорам. фарзандон дар деҳа зиндагӣ мекунанду ман дар пойтахт. ва шайх як саволи дигар низ пурсид: шахсе барои ҳимояи молии ту вуҷуд дорад? яъне ягон нафаре ҳаст ки туро таъмин намояд? зан дар ҷавоб гуфт: не, чунин касе нест. шайхи ҳаким гуфт: аз диди ман мавқеи худро ҳифз кун. дар хонааш собит бимонӣ ва талоқ напурсӣ ва бо ӯ даво накунӣ ва даргирӣ накунӣ, яъне ҷангу ҷидол накунӣ ва бо сабур бошӣ беҳтар аст. хонум гуфт: эй пирамард, чӣ гуна фатво медиҳӣ ки сабур бошам? оё чунин амре мумкин аст? шайх гуфт: духтарам, агар ту вайро тарк кунӣ, ба ҷояш 6 шахси шаробнӯш пайдо мешавад ва 6 тавҳинкунанда ба Қуръони маҷид пайдо мешавад. фирор ва хуруҷ аз хона роҳи ҳал нест. беҳтарин роҳ он аст ки сабур буда ва аз нақши худ огоҳ бошӣ ки ту дар воқеъ кӯпруке байни фарзандонат ҳастӣ. фақат мехоҳам ки шаб намоз бихонед ва аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло талаби дуо кунед ки шавҳар ба роҳи рост ҳидоят ёфта бошад. сипас он зан гуфт: иншааллоҳ чунин хоҳам кард. аз байн рӯзҳо гузашт, моҳҳо гузашт ва соле гузашт. ва як рӯзе дар телевизиони дигари алҷазоирӣ ҳамин шайх боз ҳам ба саволҳои мардум ҷавоб мегуфт ва
бо ин шайх як зане дар тамос шуд ва гуфт: оё маро шинохтед шайх? шайх гуфт: не, нашинохтам, ва агар худатонро муаррифӣ мекардед. зан гуфт: ман ҳамон зани алҷазоирӣ ҳастам, агар дар хотир дошта бошед, соли пеш бо шумо дар тамос шуда будам. доир ба марди шаробхӯр. шайх гуфт: бале, ман шуморо шинохтам, бифармоед. он зан гуфт: эй шайх, савганд ба Аллоҳ, шавҳари ман намозхон шуд. шавҳари ман субҳ барвақт дари масҷидро боз мекунад ва азон медиҳад. ва шавҳари ман намози шаб мегузорад, қуръони маҷидро тиловат мекунад ва тамоми намозҳои фарзиву нафлиро иҷро мекунад. аллоҳ вайро ба роҳи рост ҳидоят фармуд. эй шайх, раҳмати Аллоҳ бар шумо бод. ва дар ин ҳолат аз шавқ ва хушӣ гирья мекард он зан, зеро ӯ зани муъмине буд ва ба Аллоҳ наздиктар шуд ва Аллоҳ покӣ, иффат ва садоқати қалби ӯро донист. бинобар ин дуояшро мустаҷоб гардонид. ин зан бо нафсаш мубориза бурд ва сабур буд. подоши дунявӣ ва ухравиро дарёфт кард. ва чуноне мегӯянд: агар Аллоҳ мардеро ба дасти шумо раҳнамоӣ мекунад, барои шумо беҳтар аз шутурони сурхи араб аст. ва ҳамаи ин дигаргунӣ ба фазл ва лутфи Аллоҳи муттаол, ба фазли фатвои шайхи мудаббир ва бузургвор будааст. тамошобинони азиз, ин қисса барои тафаккур буд. ҳар як ҳолат посух ва ҷавоби дурусти худашро мехоҳад. яъне ҳидоят дар дасти мову шумо нест, дар дасти Аллоҳи таоло аст. аммо дуо ин бузургтарин силоҳ аст. ва агар самимона он занҳое ки ин лаҳза имрӯзҳо оилаашон ба вайронӣ мераванд, самимона намози шаб гузоранд ва самимона аз даргоҳи Аллоҳ таоло дуо кунанд, иншааллоҳ Аллоҳ субҳанаҳу таъала дуои шуморо қабул мекунад. аллоҳ оилаи ҳар яки мову шуморо мустаҳкам гардонад ва ҳифз кунад, чун иблиси лаъин вайрон кардани хона ва оиларо мехоҳад. аммо мо бо шумо бояд аз оқилон бошем ва кӯшишҳои зиёд ба харҷ диҳем, то ки аз васвоси шайтони лаъин эмин бошем. худатон ва аҳли пайвандонатон ва оилаатонро ҳифз кунед. вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.